салому дуруди бепоён ба кулли бародарон, ба кулли подписчикон ва ман дар бораи ҳамо хеле тангаҷанканак гап зада будам. Ҳар кас ҳар гап гуфт. Ман хулосаи гап ман ҳамин қабровардагием ки айн пеш ҳам вақти муҳарраву дигаву ну ракетача мепаридаку дигаву дига ҳамаш ман намегӯм ки фоида намебинӣ. Тамоми бизнеси рӯи дунё ҳамяе ки 5 кас фоида мебина, 500 кас месӯза. 5 кас фоида мебина, 500 кас месӯза. ин қонуни ҷангали бизнес ҳамяе. бизнесе ки ҳамео через интернет кайсанаги моро бизнесу дигаву дигааш. ҳамин бародар беҳад нақли хуб кадай нақли ҳамира гӯш мекунем. мо хулосамона мебурем. Чӣ гуфтем бародар? як марди тоҷир ба як деҳае меравад. эълон мекунад ки ба қимати $10 маймун мехарад. дар деҳа маймун зиёд будааст. мардум ҳама ба ҷангал даромаду маймунҳоро ҷамъоварӣ карданду ба қимати $10 фурӯхтанд. дар деҳа маймун кам шуд. доштани маймун душвор шуд. мардум аз доштани маймун хаста мешуданд ва оҳиста оҳиста аз ин кор даст кашиданд. ин маротиб тоҷир қимати маймунҳоро ба $20 мебардорад. мардум боз ба доштани маймун камар бастанд. маймунҳоро ҷамъ карданду ба тоҷир фурӯхтанд. дигар маймун ҳам ба чашм намерасид. тоҷир мегӯяд ки қимати маймунҳоро ба $50 баровардам. шумо ҷамъ кардан гиред, ман ба шаҳр меравам, дар ин ҷо шогирдамро мегузорам ва ҳамин ки баргаштам ҳатман маймунҳои ҷамъ кардаатонро мехарам. мардум ба ҷустуҷӯ баромаданд, аммо дигар маймун ҳам намонда буд. дар набудани тоҷир шогирдаш ба мардум мегӯяд ки ман маймунҳоро ба шумо ба қимати $35 мефурӯшам ва тоҷир ки аз шаҳр омад маймунҳоро ба ӯ ба қимати $50 мефурӯшед. мардум ҳама маймунҳоро мехаранд. рӯз мешавад, аммо на аз тоҷир хабаре ҳаст, на аз шогирдаш. мардуми деҳа бошад бо маймунҳои нолозима монданд. акнун шумо фаҳмидед ки бозори биржа чӣ гуна кор мекунад. агар навори моро то ҳамин ҷо тамошо карда бошед, дар комментария оташ гузоред, лайк монед ва ба мо обуна шавед. ман дар хулоса инами қачи ина касоне ки фаҳмидан, касоне ки намефаҳманд ра бозӣ кардан бигирен. ягон ҷои хафагӣ ягон чиз нест. мумкин ки ҳам 5 нафаре ки ман гуфтам ту бошӣ аташ. мумкин ки ту бубурӣ. ягон гап нест. бо чанд аз завҷон ака биё вой ман ака ҳами мо буридем ку ино хай ту буриди не ки медоне ки ту 100-200 миллион одами дигар ҷабр кардагиита. ман дигар ҳеҷ гуфтанӣ нестам. ҳамин қаша медонам ки қиморай бародарон. худованд ёру мададгори ҳамаи мо шумо. нони ҳалол бо дигай. ай мо як гуфтан. худо нигоҳбонтон.